ассалому алайкум дӯстони азиз ва ҳамдиёрони гиромӣ. Инчунин ҳамаи он нафароне ки айни ҳол моро тамошо карда истоданд, шуморо бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрику шодбош намуда, ба хонадонатон файзу баракат, тинҷиву осоиштагӣ ва оромиву осудагиро таманно дорам. Бигзор ҳамеша файзу баракат дар хонадонатон ҳукмфармо бошад ва дастархони шумо пурнозу неъмат бигардад. фасли баҳор, оғози шукуфтанҳо, айёми оғозшавии кори бобарори деҳқон, чаҳчаҳи булбулону шилдироси ҷӯйбор. ин ҳама нозу неъмат, ин ҳама ҳукмфармоӣ дар табиати зебои Тоҷикистон моро водор месозад ки ин ватанро боз ҳам шукуфову зебо нигоҳ дорем ва ҳамеша дар сарсабзиву хӯрамӣ, тинҷиву осоиштагии он саҳм гузорем. ҷашни фархундаву фирӯз муборак бошад, чеҳраи поку дилафрӯз муборак бошад. ҳама ҷо хӯрамию тозаҷавонӣ бинам, чашми фархундаю фирӯз муборак бошад. куртаи сабз ба бар карда зинаву кӯҳу камар, чун арӯсон шуда ҳар шохаи гул тозаву тар. марди деҳқон ба замин донаи армон пошад, сар кашад донаи афтода ба умеди самар. боз аз хоб табиат шуда бедор имрӯз, соғари лолаи хандон шуда саршор имрӯз. дӯстон, фасли дилафрӯз муборак бошад, ҷашни фархундаю фирӯз муборак бошад. ҳама ҷо хӯрамию тозаҷавонӣ бинам, нафаси тозаи Наврӯз муборак бошад.